ширин шавад, шакар шавад, аввалинаш писар шавад. Такой обряд с пожеланием родить сына. дар аксар минтақаҳои тоҷикистон барои навхонадорон орзу мекунанд ки тифли нахустинашон писар ба дунё биёяд. бартарӣ додан ба писар ҳамчун ворис асрҳо боз дар осиёи марказӣ тамоюл шудааст. дар гузашта ҷинси кӯдакро танҳо пас аз зода шудан мефаҳмиданд, вале ҳоло замони ҳомиладорӣ ин имконпазир аст. таҷҳизоти пешрафта заминаро барои як навъи табъиз фароҳам кардааст ки он аз батни модар сар мешавад. барои бархе хонаводаҳо шунидани хабаре ки тифл духтар аст боиси поёни ҳомиладорӣ мешавад. гули 35-солаи сокини Фарғона 4 духтар дорад. бори чоруми ҳомиладорӣ низ пизишкон гуфтанд тифли батнаш духтар аст. наздикони шавҳар аз ӯ хостанд ки аборт ё исқоти ҳамл кунанд, вале ӯ розӣ нашуд. шавҳараш гуфтааст ки зани дигар мегирад. В ответ муж заявил, что возьмет вторую жену. фикр кардам шавҳарам шӯхӣ мекунад. хушдоманам ба такрор мегуфт ки айби ман аст ки духтар мезоям. пас аз зода шудани духтари чорум хушдоманам талош кард ки писараш зани дуюм гирад ва бовар дошт ки ӯ соҳиби писари деринтизор мешавад. ҳамсари дуюмаш ҳам 4 духтар зоид. ҳоло шавҳарам 8 духтар дорад. Подобные истории в регионе ин нередкость. саргузашт дар минтақа ягона нест. дар ӯзбекистон ва тоҷикистон аз духтар дида писар бештар зода мешавад. дар ӯзбекистон ба 100 духтар 107 ва дар тоҷикистон ба 100 духтар 110 писар рост меояд. коршиносон бештар зода шудани писарон дар осиёи марказиро ба фигона ё аборти интихобӣ рабт медиҳанд. дар 25 соли ахир дар ӯзбекистон нисбат ба писарон 650 000 духтар камтар ба дунё омадааст. дар тоҷикистон низ дар чанд соли охир ин тамоюл дида мешавад. пизишкон ин андешаро ки духтар ё писар таваллуд шудан ба зан вобаста аст афсона медонанд. воқеият дигар аст. Все в точности наоборот. У каждого здорового человека ҳар як инсон 23 ҷуфт хромосома дорад ва маҳз хромосомаи 23-юм ҷинсро муайян мекунад. дар занҳо ин XX, дар мардҳо XY. тухмдони зан ҳамеша хромосомаи X, вале аз мард ҳам X ва ҳам Y дорад. агар X бо X омезиш ёбад, духтар ба дунё меояд ва агар X бо Y бошад, тифл писар мешавад. а если XY – мальчик. Но во многих семьях ответственность за отсутствие... ҳанӯз ҳам дар аксар хонаводаҳо ба дунё омадани духтарро мушкили зан медонанд. мариям сокини душанбе ҳам 4 духтар дорад. хушдоманаш ӯро таъна мекунад ки ворис ба дунё намеорад. шавҳараш аз ӯ пуштибонӣ намекунад. А муж отдаляется. пас аз зодани ҳар духтар шавҳарам асабӣ ва бо ман сард мешавад. ӯ аз нишастан бо дӯстону хешовандон канорагирӣ мекунад. метарсам ки рӯзе аз талоқ гап занад ё пинҳонӣ зани дигар гирад. В Таджикистане и Узбекистане аборт дар по тоҷикистон желанию- ӯзбекистон исқоти ҳамл то 12 моҳи ҳомиладорӣ иҷоза ҳаст. баъди он танҳо бо хулосаи пизишкон ки бордорӣ ба саломатии зан марговар аст ё тифл нуқс дорад, ин иҷоза дода мешавад. коршиносон мегӯянд ҳолатҳои исқоти ҳамл пас аз 3 моҳагии ҳомиладорӣ низ зери фишор сабт мешавад. қонун ба ин иҷоза намедиҳад, вале наздикон талош мекунанд ки роҳе пайдо kunand. желательного пола ребенка. Женщина бедная, она... зани бечора зери фишори шавҳар писар зоидан мехоҳад, чунки писар бо волидон мемонад ва онҳо набераҳояшонро аз наздик мебинанд. духтарро ба шавҳар медиҳанд ва ту набераро намебинӣ. барои ҳамин мехоҳанд ки бештар писар дошта бошанд. Внуков-то не видишь. Ну вот, как бы есть такое, чтобы больше были у нас мальчики. ба мардоне ки шуморашон нисбат ба занон бештар мешавад зарба хоҳад зад. ин бештар ба мардони камбизоат таъсир мерасонад. ба касоне ки дар ноҳияҳои дурдаст зиндагӣ мекунанд, даромади камтар ва сатҳи пасти маълумот доранд. шумораи занон аз назари миқдорӣ кам мешавад. ин маънои онро дорад ки фишор болои онҳо низ бештар хоҳад шуд ва интизориҳои ҷомеа ва оила аз онҳо сахттар мешавад, зеро онҳо ба як манбаи камёфт табдил меёбанд. Еще 10 лет назад ООН заявляла, в Южной и Юго-Восточной ҳанӯз 10 сол пеш созмони милали муттаҳид гуфта буд ки бо сабаби исқоти ҳамл ва бартар донистани писар аз духтар дар ҷанубу ғарбу шарқи осиё ва осиёи марказӣ шумораи занон аз мардон дида 170 миллион нафар камтар шудааст. коршиносон мегӯянд тағйири воқеӣ замоне пеш хоҳад омад ки ба таваллуди духтар чун нокомӣ ва ноумедӣ нигоҳ карда нашавад. девочки перестанут воспринимать как неудачу и разочарование.